фарҳоҷон як сокини хуҷанд бо ирсоли дуакс ба идораи пойгоҳи хабарии бомдод аз рафтори ронандаи маршруткаи рақами 106А бо номи Илҳомҷон шикоят кард. бино ба нақли вай, ҳамсару келинаш рӯзи 21 март ҳангоми бозгашт аз бозори Атуш бо маршруткаи рақами 106А дучори рафтори ҳавобаландонаю дағалонаи ронанда шуданд. ман як корам баромад ва ба онҳо гуфтам ки ба ягон маршрутка ё таксӣ савор шуда баргарданд. онҳо аз қазо ба ҳамин маршруткаи Илҳомҷон ном ронанда нишастанд. дар роҳ ронанда суратро хеле баланд бардоштааст ва ҳамсари ман ба ӯ эрод гирифтааст ки сураташро каме паст кунад, чунки келини мо ҳомила аст. ронанда ба ғазаб омада суратро якбора паст кардааст ва давомеро бо сурати 10-15 километр дар соат мошинашро рондааст. вақте ки ҳамсари ман эрод гирифтааст ки инҷо дигар мардум ҳам рафта истоданд, ин чӣ масхарабозӣ? ронанда бо қар мошинашро манъ карда, пули рокироро ба рӯи амсару келинамон партофта, онҳоро маҷбур кардааст ки дар ними роҳ дар гардиши кулангир аз мошин фароянд. ба касе шикоят кунед кардан гиред, гуфтааст вай ба тарафи ин ду зане ки дар ними роҳ партофта рафт. нақл мекунад Фарҳоҷон. занҳо дар роҳ монда ба Фарҳоҷон занг зада бо гиря нақл карданд ки ронанда чӣ гуна ба як шакли таҳқиромез онҳоро аз мошин фароварду дар ними роҳ партофт. ман онҳоро ором кардаму баъд ба хона овардам ва худам ба истгоҳи охирини хатсайри рақами 106А рафтам. он ронандаро ҳам ёфтам, вале ба ҷои он ки барои рафтораш узр бипурсад, он қадар ҳавобаландӣ кард ки ҳеҷ ногуфтанӣ. ба куҷое шикоят кунед кардан гиред, касеро меоред ба сарам биёред, пул дода халос мешаваму ба додатон касе намерасад. гуфт вай ба рӯям. ҳатто бригадири он хатсайр омаду насиҳаташ кард ки нодуруст муносибат карди бо мусофирон, узр пурсу ҳаминҷо нуқта гузор ба ин масъала. вале не, аслан аз асби ҷаҳлаш нафаромад. нақл кард давоми моҷароро Фарҳоҷон. ӯ мегӯяд чунин рафтори дағалонаро нисбат ба мусофирон ба болои он нисбат ба занҳое ки якеаш омила ҳам ҳаст ғайри қобили қабул мешуморад. дар ними роҳ аз мошин берун кардани мусофиронро Фарҳоҷон аслан хилофи тамоми меъёрҳои касбӣ ва одоби инсонӣ мешуморад. ӯ аз масъулони соҳаи нақлиёти мусофиркашонии шаҳри Хуҷанд ва вилояти Суғд мехоҳад ки таноби Илҳомҷонро бикашанд, то ин моҷаро барои чунин ронандагон якпанд бишавад ва дар ҳеҷ сурат ва ба ҳеҷ ваҷҳ нисбат ба мусофирон чунин рафтор накунанд.